این видеочемо аз бари алмотрити хоношон сносба растаги акаҷон ойтиҷон. Видео аз бари шумо. Ҳозир срочно 2 сотиқа ҳамин заминчемо буромдаги васмой мартба лаҳути мачтанту пушташба феда электрикба нарасида. Короче мен 2 сотиқа ҳавличемо аддар даромда тӯри омдама манҷа кухнемо ҳаммом туалетчашон аст, якта зал данашба ҳаммом туалетча ҳаст. Сони короче сета хона кухни дута ҳаммом туалеташон ҳаст. Ки ба агар қизиқ бошад ман паса номер мемунам, срочно алоқа буройтон. Алмотрити хонашон сунош судаго нархаша 70000 гусен бо кам таракак савдош ҳаст гусен. Биён агар омадан нишон дода худашон чашмашон ки бинам мушуд оператор якта манҷиша мегиред. Сал якак даромадашон ҳам хеле. Инҷа кухнешон ҳаст. Мана инҷа ба туалеташон ҳаст, санузелашон ҳаст, ҳаммомчаш ҳаст. Манҷа ба якта хонешон аст, зал столош ки истодааст. Ин манҷа ба ям хонешон ҳаст. Газ, свет, об постоянно мешуд инҷа ба. Нархаш 70000 савдош ҳаст. Рафтем оператор.